ассалому алайкум подписчикони азизу гироми қадр, умедворам ки ҳама каса сиҳат саломат хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Подписчикони азиз, имрӯз ду сарғанажини биғиза бар шумо навор мекунем. пешкаш шумо мегардонем шумо тамошо кунед, ҳаловат баред. бародарони азизу гиромӣ, аз наворҳои мо истифода баред, дастгиритонро фаромӯш накунед, лайкотонро бизанед. касоне ки дар канали мо меҳмонанд ҳатман подписатсия кунанд, то ки наворҳои хубу ҷолиб бисёртар мешавад. тамошо кунед, ҳаловат баред. дастгири шумо пешрави кори ма, бародарони азиз. умедворам ки ҳама кас аз шумо канали моро дастгирӣ мекунед. канали Бухтар Сити дар хизмати шумо. бародарони азиз, аввалаш худо мо дар ҳаққи ҳамаи подписчикон дуогӯ ҳастем. доимо дуо мекунем ки худованд шуморо сарбаланд хонобод, ризқ ҳалол фаро насиб гардонад. бародарони азиз, сарғанажина камтар маълумот метиҳем дар бораи моло. мезанем ба масъалаи нархи навои мол. моло қарор доранд дар шаҳри Бухтар собиқ ном Қуронтеба. рақамҳои телефон бошанд 917 38 98 78. дар ин рақамҳо имо ватсап ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. молҳо бениҳоят молои хиро, аҳл, биғизишон ба дили пир, гарантии қатъӣ. фақат успед кунед, харидорӣ кунед. беҳад молои нағзанд, сортошон сорти хубанд, ҳардушона мегзарем, камтар маълумотошона мегзарем. хушрӯ бо диққат тамошо кунед. пешкаш сни автоваткаш чӯтама анами моли рақами як имо, бародарони азиз, хушрӯ бо диққат тамошо кунед. сеч кабути бурлел, масъалаи аҳлиш, хурданаш 200% гарантӣ дорад. бародарони азиз, биғизиш усала дастдан мезанад, 6 моҳа биғиза. ҳарш бародарони моро 6 моҳа мегем. шояд ки рақами дуи мо анами 6 моҳа зоитарам бошад, барои ки усала иш калонтар дастдан мезанад. ишам бародарони азиз 6 моҳа боло ай поён. хай мо 6 моҳа мегем, ки 6 моҳа болорам ҳастан. иншоалло худо медонад мувофиқи таҷрибаи кори мо, барои ки усалашон калон дастдан мезанад, қалтасиношон бӯй кардагиам. бо диққат тамошо кунед, лайкотонро бизанед, дастгира фаромӯш накунед. мезанем ба масъалаи аҳли мо лозим, иншоалло ки нишон метиҳем. хушрӯ тамошо бе пауза, бародарони азиз, ягон пауза кардагӣ не. масъалаи чорша бибинед, синаи сабз сафед. ина хушрӯ бо диққат тамошо кунед. ай ҳар чорш клеш меброя. бародарони азиз, бениҳоят масъалаи аҳлиш, чармара аҳли баъда ҳами кабутш беҳад алайна ай тарафи хафошам халтасинаша тамошо кунед. беҳад халтасинаи хуб дора. камтар пешкаш бачаҷон. халтасинаи хубам дора ҷана. бувақти беҳад масъалаи аҳлиш ҳамаш дазнавал каш пешта яғахгаришам бидам. бародарони азиз, беҳад халтаи синаи хуб дорад. чӣ ҷана? халтаи синаро хушрӯ ҳуй кардагия. бародарони азиз, рақами як моҳай. бо диққат тамошо кунед. хушрӯгиша мола тамошо, беҳад сари фасон дора. стойкаи нағзам дора. подписчикони аз замин рақами як имо бошад 15500 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. баъзе бародарон мегӯянд қимат гуфтӣ. бародарони азиз, мо аз шумо хафа намешем. касе ки мефаҳма худаш мефаҳма, касе ки нафаҳма 100 бугӯиш агар намефаҳма, 100 бифаҳмониш агар намефаҳма. ин нақда бародарони азиз муомила дорад, доставка дорад. ягон ҷои чиш нест. молар тамошо ки мо мувофиқи ҳамаи арзиши мол мо нарх мегӯем. ягон қимат гуфтагӣ нест. бародарони азиз, дар бозорам ира 13 12 ҳазор намегӯям ба ту муомила кунӣ. мола тамошо ки дарози мола тамошо ки беҳад иншоалло ки мола ки хуби бада 15500 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. бандиш да турба. бародарони азиз гироми қадр, анами рақами дуи мо аст. стойкаи мола тамошо кунед. бе ягон ваҳм гӯема, беҳад мол стойкаи хуб дорад. калай ғасаки фасон дорад. иншоалло ки моли ширӣ анами моло ҳардушам молакҳои хуб мебиранд. иншоалло ки ай моло касе харидорӣ кунад зарар намекунад, барои ки беҳад молакҳои фасонанд. бародарони баъд хушрӯ аҳамияти мо ба кроки мол навор мекунем, ки шумо ҳамаи мола тамошо кунед. ин рақами дуи мо ай. иша масъалаи аҳлиш аҳлай, масъалаи хурданаш беҳад аҳлай. шикамша полни фуровардаги 6 моҳ иншоалло гузаштагирам ҳастан, поён нестан. барои усалаш калон даст намезанад. стойкаи нағз дора мол. хушрӯ бо диққат тамошо кунед. иншоалло ки беҳтарин бошад. дар ҳамин моло аввалаш ягон камбудӣ дида намешавад. бародарони азиз, масъалаи аҳли ишам бибинед. 4 чоч клеш меброя. хушрӯ масъалаи чоч пари фасона хушрӯ дора. хеле ки меқапӣ ягон камбудӣ надора. ин тарафи қафош бародарони азиз, халтасинаша тамошо кунед. ин хушрӯ бо диққат тамошо кунед. синаш фуромардагия чӯ ҷана я буҷум вохта.
азиз хатак синак шумам дора молаки хубам ҳаст шолостойкай нағз дора бародарон аз гапа дароз намекунем нархи ин моли мо боша 15000 сомонӣ муомила дорад дастафка дорад касоне ки дар якҷоягӣ савдо мекунанд ҳарди молоро якҷоя иншоалло ки муомилаи хубам доранд занг бизанед харидорӣ кунед моло қарор доранд дар шаҳри бухта рақамҳои телефон 117 38 98 78 ватсаби мо ҳаст метавонед ки занг бизанед харидорӣ кунед касоне ки ба шаҳри бухта қайба метавонанд биёнд дар хонаи пешӣ бибинанд бародарони азиз дар охир навод мегӯям ки ҳамаи бародарои ғариби мусофире ки барои мо бародар ҳастанд дастгирӣ моро мекунанд ай ҳамаи шумо мо миннатдорем бародарони азиз иншоалло ки дар ҳақтон догурам ҳастем баракати дунё охирата худованд насиби рӯзитон гардонад то наводҳои оянда худоҳофиз.